салом дӯстон, шуморо дар саҳифаи омӯзиши метро шодбош мегӯем. Барои чӣ метро? Барои он ки дар ҳар истгоҳ мо аз ҳар гуна мавзӯъ суҳбат мекунем. мавзӯи имрӯзии мо 5 лайфхак оиди дучанд тест кардани коди шумо дар Excel. аслан Excel барномаест, аниқтараш гӯем китобест бо ҷадвалҳои электронӣ. мутаассифона онҳое ки нав Excel-ро аз худ мекунанд, баъзан ба мушкилоте дучор мешаванд ки гӯем фикрию хаёли онҳоро аз кори асосияшон ба барнома дигар мекунад. имрӯз мо ҳаракат мекунем андаке кори шуморо дар Excel осон карда бошем. инак рафтем. мегузарем ба лайфхакҳои қулай. инак аввалин ин функсия автопадбор. Функсия автопадбор чӣ маънӣ дорад? яъне вақте ки мо барои мисол ягон рақами калонро ё худ матни калонро ҷой мекунем ки ба ҳиче ки мо худ кате ки мо ҷой намешавад, хуб ба мисоли сана он дар намуди ин панҷараҳо кушода мешавад. барои он ки ин панҷараҳоро худ гӯем кушоем то ғунҷидани рақам метавонем васеъ кунем ва чун мебинед мо ҳар бор бояд чӣ кор кунем? Тахминӣ кушоем. барои он ки ин кор автоматӣ шавад, мо бояд байни ҳарфҳои ё худ сари ин сунҳо омада байнро интихоб карда, барои мисол ҳозир клики дугона ё худ двойной клик кунем ва чун мебинед таблицаи мо ва чун мебинед рақамҳои мо кушода шуданд. барои мисол биёед инҷо низ такрор мекунем. хуб клики дугона байни ана ин ду сутун. хуб хеле сода ва осон. мегузарем ба лайфхаки дуввум. инак дар лайфхаки дуввум мо бояд формула созем. барои мисол баробар якум рақам ҷамъи дуввум. хуб анакнун мо бо кадом роҳҳо метавонем дар ҷадвали поён ё худ хатҳои поён ин формуларо такрор карда бошем. албатта мо метавонем ба ҳар яке он рафта дасти ин чизро аз нав созем. хуб роҳи дуюм метавонем ин ячейкаҳоро гирифта то поён хуб тариқи ана ин маркер кашол диҳем. лекин агар мо қатори зиёд яъне даҳҳо садҳо дошта бошем, то охир рафтан вақти бисёр меравад ва ин на он қадар гӯем қулай мебошад. барои он ки кор қулай шавад, интихоб мекунем катак ё ячейкаи лозимаро ва аз ана ин тугма ё худ маркер клики дугона двойной клик мекунем ва чун мебинед тамоми катакҳо бо формула пур шудам автоматӣ. хуб метавонед ба ҳар яке он дароед ва инҷо бинед. ин буд дуввум лайфхак. мегузарем ба сеюм. хуб савумин маслиҳати мо ин автоматӣ кунонидани ҷадвал ё худ таблицаи шумо. барои мисол бар мо зарур мешавад ки гӯем ана ин таблицаро ё худ ҷадвалро гирему чӣ кор кунем? яъне сортировка кунем. сортировка чӣ маънӣ дорад? яъне мо инҷо дорем якчанд мағоза, якчанд мол ва якчанд менеҷерҳое ки ин молҳоро тақсим мекунанд. хуб барои он ки мо ҳар яки кори мағоза ё рафту долугирифти мол, ҳисоби маоши менеҷерро бароварда бошем, барои он ки мо дасти ҳама инро ҳисоб накунем, мо метавонем ин чизро хуб гирем, видлит кунем ва инҷо мо дорем дар менюи главный хуб ҳаст кнопкаи форматировать как таблицу. ана инҷо ба мо фарқ надорад ки мо кадом ранг ё кадом намудро интихоб мекунем. биёед барои мисол ана ин намудро интихоб мекунем. хуб дар ана ин диалог мо бояд таблица заголовками интихоб кунем, чун мо сарлавҳа дорем ва интихоб кунем окей. хуб баъди сохта шудани ин кор хуб чун мо дидем метавонем
بعد ранги таблицаҳо моро дигар кунем. хуб ва аз дилхоҳ дизайн истифода кунем. нагуфта намонад ки ҳангоми шумо ба ин таблица ворид мешавед, инҷо конструктор кушода мешавад. вақте ки мебароед, конструктор гум мешавад. медорем ба таблица ва анакнун аз мағозаи лозимаро интихоб мекунем. барои мисол якум мағоза инҷо мебарояд бор ва суммаи ин мағоза. виделите, ки боз ҳама мағозаҳо кушода мешавад. анакнун мо метавонем инҷо пайваст кунем аз менюи конструктор строка итогов. хуб, чун дидед инҷо итог мебарояд ва анакнун шумо метавонед ана инҷо аз ҳама суммаи маблағ ё худ калонтарин рақам, хурдтарин ва ҳисоби миёнаро бароварда бошед. мегузарем ба сумма. анакнун биёед интихоб мекунем мағоза ва биёед дуюм мағозаро интихоб мекунем. окей. ва чун мебинед сумма фақат барои ҳамин мағоза мебарояд. инчунин агар мо ҳатто менеҷерро интихоб кунем, метавонем ҳисоби як менеҷерро бароварда бошем. хеле қулай. хуб, мекушоем ва ин роҳро мекушоем ва таблицаи мо аз нав барқарор мешавад. маслиҳати хуб истифода баред дӯстон. хуб, савумин маслиҳати савуми мо ин ном дорад выпадающий список. яъне выпадающий список чӣ маънӣ дорад? барои мисол мо дорем коргар ё худ гӯем вобаста ба маълумоти шумо. ин метавонад шахс бошад ё дигар аломат, предмет, дилхоҳ матн, хуб ибора бошад. яъне ҳадаф дар чист? агар шумо ин ному насабро дар дигар ҷоҳо низ такрор кардани бошед, барои он ки шумо ҳар бор дастӣ аз клавиатура надароред, мо метавонем инро интихоб кунем. хуб, интихоб кунем. инҷо ном гузорӣ кунем. хуб мешуд мо он номеро гузорем ки дар дигар ҷойҳо истифода накунем. яъне калимае бояд инҷо гузошт ки онро аз он мо кам истифода мекунем. барои мисол биёед фамилия менависем. ана хуб даровардем. энтер. хуб, қабул шуд. ва анакнун агар мо инҷо такрор карда мешавем, интихоб мекунем ному насаб, менюи данные. инҷо аст проверка данных, боз проверка данных. хуб, инҷо тип данных аз параметр интихоб мекунем список. хуб, аз он мепурсад источник, менависем. яъне бо аломати баробар оғоз мекунем. фамилия. хуб, баъди оне ки мо навишта шудем, интихоб мекунем окей. хуб, баъди окей навиштани мо инҷо чӣ мебинед? стрелка кушода мешавад. онро пахш карда метавонем дилхоҳ фамилияро бароварда тонем. метавонем ин ячейка ё катагро дар дигар ҷоҳо копия карда чикор кунем? ба он дигаргуни дарорем. беҳтарин амал. мегузарем ба лайфхаки охирон. хуб, дар ин лайфхак, дар ин маслиҳат мо оиди он гам мезанем ки агар ба шумо зарурият пайдо шавад ки хуб маълумоти ду катак ё ду ячейкаро дар як агар ҷамъ карданӣ бошед. яъне мисол абдуллоев гуфтем сардор, яъне дар як катак барои он ки абдуллоев ҳам сардор пайдо шавад чӣ бояд кард? биёед мебинем. хуб, барои мисол мо мехоҳем ҳоло ном дар як катак, насаб чӣ мебинед? ному насаб дар ҳархела катакҳои ячейкаҳо мо бояд онро дар якаш гурӯҳбандӣ кунем. яъне абдуллоев раҳмат дар як катак чихел кунем. барои ин метавонем аз як чанд роҳ истифода барем ва роҳи осони он метавонем баробар интихоб кунем. ана ин катакро интихоб кунем. хуб, аду интихоб кунем аломати амперсанд. хуб, ин дар забони англисӣ shift 7 ва дуюм ячейка ва интихоб мекунем ентер. хуб, баъди оне ки мо энтерро пахш кардем, хуб ному фамилия бо ҳам шуд, лекин байни онҳо мегузорем пробел. барои он ки мо пробел гузорем, биёед мо бояд инҷо
формуламонро андак тағйир диҳем, яъне хуб خب انا اصلاح کردیم، یعنی به جای خالی به جای پربل ما انتخاب کردیم ناخنک و اگر ما این فرمول را تا پایان کشال دهیم میتونیم هر یک گویم چیکه های به اینجا بیاید و وقتی که شما برای مثال عوض میکنید معلومات یک کتک را اینجا حتما عوض میشود. اگر خواهید که فرمولا گم شده باشد میتونید یعنی بی فرمولا این چیز چون متن یا عباره نام فامیل رود میتونیم انتخاب کنیم кнопкой راست خوب کپیروید باز кнопкой راست و هنگامی вставить یعنی اینجا значение میگذاریم و چون میبینید نام فامیل گشته میآید. خوب اکنون برای اون که ما از نو این معلومات رو به شکل اول برگردانیم میتونیم گذاریم به данные текст по столбцам انتخاب کنیم. خب текст по столбцам اینجا از разделитель یعنی به разделитель این پربل جای می شود. далее خب اینجا هست اون چیزی که بین کلمه ها گذاشته شده است یعنی انتخاب میکنیم پربل. خب قبول شد. اینجا با ما چون نمونه تقسیمات میگردد انتخاب میکنیم далее. خب اینجا میتونیم میگم چی انتخاب نکنیم و گتوه و چون میبینید گوییم کتک های ما با هم جدا شدن. خوب این بودن اون 5 لایف هک یا مصلحت های ساده که ما میخواستیم برای شما پیشکش کنیم. استفاده برید. در آینده ما حرکت میکنیم با شما باز لایف هک یا خود مصلحت های ضروری که کار شما رو اندک قلای و آسان میگردانم برای شما پیشنهاد کرده باشیم. برای کار دوستان این بودن 5 майда маслиҳате ки кори шуморо дар Excel осон мегардонад. фикр, мулоҳизаатон, инчунин саволҳои худро оиди Excel ва дигар барномаҳо ба мо нависед. то ҳадди имкон ҳаракат мекунем масъалаҳоро бо ҳам ҳал кунем. то намоиши оянда ободу сарбаланд бошед. барори кор дӯстон.